гуфта мешавад ки маврид ба зикр аст. 19-мин бозиҳои осиё аз 23 сентябр аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ман хидм дар Россия нестам, илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб диҳем. пешакӣ раҳмат. пардохт кардагӣ аст депор мешавад ё не? ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафар. фаромӯш накунед ки имрӯз охирон рӯзи аксияи билетфурӯшӣ дар конкурси моҳ. ҳаракат кунед, бидроен билетотона бихарен ки мо рӯзҳои наздик финала аниқ мекунем. видеоро тамошо кун ва билета бихар. бародарои азиз, хеле ки дидесен, ман тез мошинора сёмка карда барои шумо нишон додесам ва дар ин видео я аксияча барои нафарое ки мара дастгирӣ мекунанд ман аксия мекунам. аксия чихелияй гӯш кунед. ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис меброяд. сумта мепартои чек тарроӣ мекунӣ, билетите ҷожда меоя. Camry 3, BMW F10 ва Kia K5 соли 2022. ҳамагӣ 74 дона призай. ҳаракат кунед, бидроен билет бихарен. хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои ҳар медал ба варзишгарон хона ваъда додааст. раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон ва шаҳрдории Душанбе бо тими олимпӣ ки кишварро дар 19-мин бозиҳои Осиё дар Чин муаррифӣ мекунад, мулоқот намудааст. барои ҳар як медале ки варзишгарони тоҷикистонӣ дар бозиҳои Осиёӣ дар Чин ба даст меоранд, шаҳрдории Душанбе манзили истиқоматӣ хоҳад дод. ба иттилооти дафтари матбуоти шаҳрдории Душанбе, қарор дар бораи ҳавасмандгардонии варзишгаронро раиси пойтахт муҳтарам Рустами Эмомалӣ имзо кардааст. яъне ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳар як варзишгаре ки ватану миллати худмона муаррифӣ мекунад ва ҳар як варзишгаре ки ба ватан медал меорад, баъд аз мусобиқа аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ хонаи истиқоматӣ туҳфа карда мешавад. ин як бениҳоят иқдоми хуб мебошад барои ҳавасманд гардонидани ҷавонҳо аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе. гуфта мешавад ки маврид ба зикр аст. 19-мин бозиҳои Осиё аз 23 сентябр то 8 октябр аз рӯи 40 намуди варзиш ва 61 равияи варзишӣ давом хоҳад дошт. ҷумҳурии Тоҷикистонро 110 варзишгар аз рӯи 19 равияи варзишӣ дар ин бозиҳо намояндагӣ хоҳанд кард. ғайри ин ҳар як нафаре ки медали тиллоӣ ба ватан меорад, аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳаҷми 150 000 сомонӣ туҳфа тақдим карда мешавад. ва гуфта мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 1994 дар ин гуна мусобиқаҳо ширкат меварзанд ва то имрӯз соҳиби чандин ҷоизаҳо шуданд. тамошобинони азизу гироми қадр, ин буд як ахбороти нав ба маълумоти шумо расонидем. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунем то ба саволҳои худтон ҷавоб бигирем. дар ҳамиҷа ман ба ҳамаи шумо як чиза тавсия дода мегзарам. агар нафарҳое ки хоҳишманд бошен ва бихоҳем ки ба иёлоти муттаҳидаи амрико сафар кунем, чӣ хеле ки худтон медонед, амрико ҳар сол як бозие пешниҳод мекунад барои тамоми шаҳрвандои рӯи дунё, яъне бо номи грин карта. худтон медонед, нафарҳое ки мехоҳен грин картаҳои худтонро пир кунен, дар ин ҳами рақамҳое ки дидесен дар ватсапаш бинависонен, грин картаи шуморо 100% пир мекунад. ва ҳатман вақте ки менависен бигӯен ки номерота аз канали юрист гирифтам. як кас нависонда: ассалому алайкум, ака сози тинҷӣ, як савол доштам. агар зани ман барои ҷудошавӣ ариза пешниҳод кунад ба суд, ман дар Федератсияи Русия бошам, иштирок карда натонам, суд метавонад акди никоҳи моро бекор кунад ва ариза чанд қадар эътибор дорад то ҳозир шудани мана. вақте ки ариза пешниҳод карда мешавад барои бекор кардани акди никоҳ, дар ҳол акди никоҳа бекор намекунад. дар инҷа муҳлати оштишавӣ гуфтани гап ҳастае ки муҳлаташ аз 3 моҳ то 6 моҳа дар бар мегирад ва дар ҳолате ки агар шумо дар Федератсияи Русия бошед умуман омада натонен, бо тариқи давернес метавонанд ки акди никоҳа бекор кунанд. яъне шумо ба номи ягон одами наздиктон давернес равон мекунед, аз ба ҷои шумо дар мурофиаи судӣ метавонад ки иштирок кунад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ман паспорти российский дорам, мада повестка биёя паспорти мара аннулировать мекунанд. ман худам дар Россия нестам, илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб диҳем. пешакӣ раҳмат. нафарҳое ки дар Федератсияи Русия нестен худтон, яъне ки шумо постоянни прописка надорен дар Федератсияи Русия, ба номи шумо повестка равон намекунанд. ба номи нафарҳое равон мекунанд ки постоянни прописка доранд дар Россия.
Гисар нависонда. Ассалому алейкум. Инчунин як сол зиёдши документ надорум ва як солшид айзаватая қарздорум. Ягон бор наспуридам. Тибқи қонун мефаҳмондед. дар ҳолати ҳуҷҷат надоштан вақте аз Федератсияи Русия биромадан шуморо метавонанд запрет кунанд ва дар ҳолати пардохт накардани пул ва дар ҳолати саркашӣ кардан аз супоридани қарз шуморо ба суд метиҳанд ва бо тариқи ҳалномаи суд баъдан шумо пула пардохт мекунед. Як каси дигар нависонда ассалому алейкум акаи Сорбон. Саволи ман чунин аст ки шахсе якчанд штрафи ронандагӣ чароғаки роҳнамо дорад. Пардохт кардагӣ аст декор мешавад ё не? Бо эҳтиром подписчики шумо. Зиндаву сарбаланд бошен подписчики мо. Дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ дар Федератсияи Русия дар як сол зиёда аз 3 административни правонарушения кунад, аллакай метавонад ки номша дар рӯйхати нафарҳои дохил кунад ки запрет мешаванд. Яъне ки ана ҳамин штрафҳое ки шумо номбар карден ҳозир бо тариқи светофор ҳамин административни мешавад. Як каси дигар нависонда салом раҳмат хабарҳои нав. Бозӣ кай мешавад бародар? Бозие ки дар канали мо рафтаисай худо розӣ бошад ҳамин ҳафтаҳои оянда мо рӯзи финала эълон мекунем. Як каси дигар нависондаи акаи Сорбон агар аз синфи 9 аз мактаб бароӣ ба хизмат мебаранд ё ин ки не? Аз синфи 9 аз мактаб барои сину соли ту ба даъваткунӣ ба хизмат ашидагӣ нестай. Тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ тибқи моддаи 37 сину соли даъватшавӣ аз 18 муқаррар шидагиай. Дар ҳоле ки шумо аз синфи 9-рам аз мактаб бубуроед, агар сини соли шумо барои даъватшавӣ расидагӣ нест ва шумо даъват намешед то 18 сола шидана. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорумон созен тинҷен. Ҳамин саволи мара ҷавоб ден. Ман штраф дорум 12000 супоридагишум. Документ надорум. Равун Тоҷикистон запрет мекунанд ё не? Шумодар раҳмат. Бародарони азизу меҳрубон, ман доим ба шумо хотиррасон мекунам, мегӯям ки агар дар таможни контрол аз шумо ҳуҷҷат напарсанд, ҳуҷҷатҳои зарурии муҳоҷирора, шуморо ҳеҷ кас запрет намекунад. Вале ҳолатҳое ҳастанд ки мепарсанд мигратсиони карта, патент, регистратсия ҳамин чизоро надошта бошӣ, автоматически депорт мешавӣ дар ҳамонҷо. Як каси дигар нависондаи ай Тоҷикистон чихел гирем билета. Нафарое ки аз Тоҷикистон ай конкурс билет хариданиянд дар ҳамон рақамҳои WhatsApp бинависонед, душанбе сити равонтон мекунанд. Samsung нависондаи салом ака, ҳамин хизмати 51000 кай ҳуй мешава? Ҳамина аниқша ответша мегуфтем. Шумо барои хизмати алтернативӣ кардан метавонед ки дар военкомати ноҳияи Хитон муроҷиат кунед ва дар ҳамонҷо информатсияи пурра ба шумо метиҳанд. Яъне ки агар дар рӯйхат ҷо бошаву мақсад шуморо номнавис кунанд, баъдан метавонед ки пула пардохт кунед. Ҳасан нависондаи ассалому алейкум ака, зрени минуси 4.5 қати хизмат мебаранд. Зренияи одамизод минуси 4.5 боша тақрибан ба фоиз бигирем, агар 5% ё 7% биноиш дора у чашм ва ба хизмат даъват карда намешавад. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.